як рӯз яке аз тамошобинон мегӯянд ки шумо бисёри бад намак меандозед. Рости гап ҳамин намакҳои Россия ягон мазза надоранд. Ҳамин қа бисёр меандозиша боз ҳамун шӯрбо бенамак мешавад. Тамошобинони гиромӣ, ҳамаи маҳсулотҳоро тайёр кардем ва акнун дегро мемонем. тамошобинони гиромӣ, хӯроки мо ҳам тайёр шуд. Шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. Ба ҳамаи шумо иштиҳои таом. рафтем охи. Мана берона дид мишкаҳоя партофамаша. Барои чӣ бировардишон агане? мо Нилуфар кази берун биромадем. Имрӯзи дароз ҳаво боронӣ буд. Борон боридаста буд. То ҳозира қариб ки нав офтоб баромад. Ҳаво салқинак. Кабутиёи бинен чӣ хел гул кардиян. Ман инои ҳама хел монам истан ё ки канда партомшона. Монам шуна тухмӣ шаванд, тухмиёшона гирам, баъд ба фикрам. Рафтем. Мегӯ ки дарахти мевагӣ бошад. Чӣ гуфтестай? Бас? Не, бас ака гуфтӣ. Бас гуфтӣ. хона мери Нилуфар? хона намехоҳӣ рафтан? ман рафтам хона. Хона рафтам. Чӣ ба? Не, ака оба расидан мумкин не, вай об хунукай. Чирки най бо ана михе. Kapamsha. Kapamsha, kapamsha. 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 Чиба? Kapamsha. Кани жук. Жук. Кани жук. Жук. Кани. Жук. Кани шо охи. Жук. Нестай жук. Рафтем. Рафтем бо Kapamsha. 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 Ама чира партода дабид. Чиба партофтиша? Гирша охи анаҳа. Гирша рафтем, ман рафтам хона. Ну, гиҷода партофтиша. Ана, рафтем ака. Капемша Нилуфара. Капемша Нилуфара. Ана бо партофтиша. Каниша. Каниша. Ана ёфтакша. Kapamsha. Kapamsha. тамошобинони гиромӣ, ман дар мултиварка ҷурғот кардам каме 2.5 литр ҷурғот кардам. ин дуюм бор аст ки ман дар мултиварка ҷурғот мекунам. Якум бор кардам дар банкачаҳои майдача кардам ва
ин дафъа ҳамин хел ширро дар деги мультиварка андохта ҳамаша якбора ҷурғот кардам ва мехоҳам камтаре дигаша чака кунам. Ман дар инҷо каме дока тайёр кардам косада ва рӯи ҳамин ҳозир мегирем. ана ҳамин хел ман бастамша ҳозир ягон ҷоя мекобем кашол карда мемонем шаки то ки ҳамаи ҳамин зардобаш ҷудо шавад. Гапзан. тамошобинони гиромӣ, мана чакаи манам тайёр шуд. Кам шудай. Ман фикр кардам ки бисёртар мешад, лекин афсус ки кам шудай. Дафъаи дигар ягон халта духтан дар кору бисёртар дар халта андохтан дар кор. Дар инҷо мана ҳамаи зардобаш маззаш ба монанди ҳамон сметанаҳои 20%. Ман аз ҳамон сметанаҳои 20% як қошуқ андохтагӣ будам. барои ҳамин ба монанди ҳамон сметанаҳо шудагӣ. Аллакай як қошуқа хурд дестаем. Як қошуқ чакая ба мазза будай нагуфти ку? Рав мячикша биёр, навай мячика биёр. Жук нестай. Жук нестай онҷуда. Партоша. Бё теманда мячика. Тема? Те мячика? Ну те охи бё бозӣ кунем охи. Намети мячика. Ана! О, гирифтумша тамом. Ана. Рав биёр шака. Иқадр давам монда шава. Чхай хушрушештаем. Ана. Намети мячика. Гапзан каниқа. Гапут. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me